номаҳои падар. номаи дуюм. сипос. писарам, гарчанде аз рафтанат каме вақт сипарӣ шуда бошад ҳам, ман аллакай пазмон шудам. боварам намеояд ки ту дар барам нестӣ. фикри дурии ту моро ором намегузорад ки озодона нафас гирем. дар ин лаҳзаҳо ман дарк менамоям ки чӣ қадар мукотибаи мо арзиш дорад ва қалби пазмони маро бо ту мепайвандад. дар хотир дорӣ чӣ гуна модарат туро ба имтиҳони қабул гуселонида буд. дар он мулчаи кӯҳнаи тоза ӯ барояд нони гарми хонагӣ 2 пиёла мавиз печонида буд. мо мехостем барояд бисёртар хӯришҳои хуштаъм гирем, лекин то гирифтани нафақа барои мо озиқа камтар монда буд. ту бошӣ мегуфтӣ ки бе ин ҳам ҷомадони ту вазнин шудааст. инак ҳосили нав ҳам ҷамъоварӣ кардем. ба наздикӣ тариқи ҳамшаҳриҳоят ба ту нони гарми хонагӣ аз ҳосили нави гандум пухташуда ва меваҳои тару тоза равон менамоем. мо нонро дар матои нав мепечонем, то гармӣ ва таъмаш боқӣ монад. дар баробари озуқа ин номаро низ ба ту ирсол менамоям. ту бошӣ онро мутолиа намо ва нонро хӯрдан гир.